Бачаҳои ҷун, фарзандои азиз, ман бача надорам. Як бор шумо ҳамчу оча гуфта, барои оча ки дили ман тар шава, шуморо ни савоби Худои таоло насиб шава. Барори кор дубтия, тани саат дубтия, чанде ки ҷуст мераса, кӯмакм кунӣ. Бачаҳои ҷунишин, рӯз то рӯзам ҳолам бад шудааст. Ин поҳора бинайда, хаса касира ярасидан. Разбор бошад, агар ягон ответ шапак боша, агар ё ки ягон кори ҳаром бошад, ё ки ягон раққоса бошад дар ҳамин видео, валлоҳи қасам, миллион миллион просмотр мегирад. Чой мардума мебинам, мегӯм: бачаҳои ҷунаге, чой хтумна чапке. О, яке зиндагӣ будум ки як дана хабаргирӣ бумад. Духтарош омада, ҳадаги яке чай кам омадааст, коғазро ҳашта тиёр кард. Э, бачаҳои ҷун, манам ҳавас доштам ки бачаро худо надодам, чикор кунам? Мана як бор очамге дили ман тар шавад, дар шумо бомбирам, дасти кӯмак ва дароз кунед. Мана месӯза шуморо дар ҳаққи дуо мекунам. Рӯи экран барбаданам айшудӣ нест, мурдани ман рӯи одам беки. Қагардани кас мегум, ай бесоҳибира соҳиб надорам. Хай, соҳибам шумо, аввал Парвардигора диям, ами тоҷик бачаҳо. Дар ҷун тупон бирам. Ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Умедворам, сиҳату саломатед, иншоаллоҳ. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин модаре ки мебинед, аз ҷигари сӯхта ба мо шумо муроҷиат мекунад ва кӯмак мехоҳад. Ин модаре ки мебинед, субҳаналлоҳ, тӯли 5 сол мешавад, ба ҷомаву ҷога аст ва аз роҳгардӣ мондааст. Ин модаре ки мебинед, субҳаналлоҳ, ба кӯмаки мову шумо эҳтиёҷ дорад. Ин модаре ки мебинед, субҳаналлоҳ, мусибата Аллоҳ болои сараш овардааст, аз мову шумо кӯмак талаб дорад. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, аз ҳар яке шумо хоҳиш мекунам, ба ҳамин модар кӯмак кунем. Ин мусибате ки болои сараш омадааст, ҳамин мусибат аз болои сараш дур кунем. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, валлоҳи қасам, бениҳоят ҳолшон бад аст. Волонтёрҳоро равон кардем, дидан, ҳақиқатан эҳтиёҷ ба кӯмаки мову шумо доранд, ҳақиқатан эҳтиёҷ ба кӯмак доранд. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ки чӣ қадаре метавонад, 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл, қудрат ба тавоноӣ.